Дафтари матбуотии Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз марги 14 маҳбус зимни интиқол аз шаҳрҳои Хуҷанду Истаравшан ба Душанбе хабар дод. Тибқи гузориш, сабаби марги маҳбусон заҳролудшавӣ баъди истеъмоли нон дониста шудааст. Дар натиҷаи заҳролудшавӣ 14 нафар ба ҳалокат расиданд. Аммо нонро ба маҳбусон кӣ дод ва оё имкони масмум шудан бо нон вуҷуд дорад? Мақомоти Тоҷикистон даъво доранд, ки нонро яке аз маҳбусон ба дигарон тақсим кардааст. Баёнияи Вазорати корҳои дохилӣ дар ин мавзӯъ суолу гумонҳои зиёдеро ба вуҷуд овардааст. Паём кӯшиш кард, ба ин суолҳо посух пайдо кунад. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, 128 маҳбус, шомили 120 мард ва 8 зан, бо се мошини махсус гардонидашуда интиқол дода мешуданд. Як маҳбуси собиқ, ки номи шартиаш Рустам Қодиров аст, ба Паём гуфт, ки ду маротиба тавассути ин мошинҳо интиқол ёфтааст ва гузориши Вазорати корҳои дохилӣ ба воқеият рост намегирад. Мошинҳое, ки маҳбусонро интиқол медиҳанд, махсус гардонидашуда камазҳои русиянд, ки куллан оҳанпӯш ва аз байн ба қисм ҷудо карда шудаанд. Ҳар ду қисм дари алоҳида дорад ва ба дарозии ҳамин мошин аст. Бари он ба андозаи ҳамон дари даромадаш аст. Ба ду тараф ҳаракатҳои ҳудуди 15 сантиметрӣ гузошта шудааст. Дар аксари ҳолатҳо ба як қисми мошин 24-25 нафарро бор мекунанд ва маҳбусон чунон ба ҳамдигар ҷасб мешаванд, ки имкони ҳаракат тақрибан вуҷуд надорад. Ҳуҷра чунон танг аст, ки вақте маҳбусҳо рӯбарӯи ҳам менишинанд, зонуҳояшон байни пойҳои ҳамдигар медароянд. Аслан, он ҷо чунон тангу камҳаво аст, ки баробари ба ҳаракат даромадани мошин дилбеҳузуршавӣ ва қайкунии маҳбусон оғоз мегардад. Зиндонбонҳо инро медонанд ва ба ҳама қабл аз саворшавӣ халтачаҳои селофанӣ тақсим мекунанд. Таваққуф комилан дурӯғ аст ва корвон ягон маротиба дар роҳ таваққуф намекунад. Як ҳайати ҳамроҳикунанда ҳадди ақал бо се мошини сабукрав бо корвон меравад. Як мошин бо суръат меравад ва тамоми монеаҳои роҳро мебардорад, то корвон бидуни ист ҳаракат кунад. Аз ин гуфтаҳо бармеояд, се мошин ба шаш қисм тақсим мешаванд. Агар занон дар як қисм ҷой дода шуда бошанд, пас мардон дар панҷ қисми дигар 24 нафарӣ ҷойгир шудаанд, ки ба гуфтаи Рустам комилан дуруст мегирад. Вазорат дар идомаи баёнияаш мегӯяд, тибқи меъёрҳои муқаррар гардида дар роҳ шаш маротиба барои ҳоҷат таваққуф карданд. Тибқи иттилои ҳамин манбаъ, корвон соати 12:45 дақиқа аз Хуҷанд ҳаракат карда, соати 18:20 дақиқа, яъне дар 5 соату 35 дақиқа ба Душанбе расидааст. Маълум мешавад, дар ҳар 40 дақиқа як маротиба барои ҳоҷат таваққуф шудааст, ки бисёр шубҳаовар мебошад. Дохили шаҳри Хуҷанд то баромадан ба шоҳроҳ агар 10-15 дақиқа ва дохили шаҳри Душанбе аз шоҳроҳ то муассисаи тафтишотӣ Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Вазорати адлия 25-30 дақиқаро ташкил медиҳад, дар умум 35-40 дақиқа аст. Боқӣ монд 4 соату 20 ё 30 дақиқа. Масофаи роҳ аз Хуҷанд то Душанбе 350 километр аст. Барои он ки корвон ин масофаро дар ин муддат тай кунад, бояд ба ҳисоби миёна бо суръати 85 километр соат ҳаракат кунад. Бо назардошти вақти масрафшуда барои шаш маротиба таваққуф кардан ва дубора суръатро ба 85-90 километр соат расонидан, мешавад ин ҳадди миёнаро ба 90 километр соат ҳисоб кард. Ҳудуди 150 километри роҳро аз Хуҷанд то Шаҳристон ва аз Варзоб то Душанбе маконҳои аҳолинишин ташкил медиҳанд, ки суръати ҳаракат дар он аз 60 километр соат боло нест. Дар ин сурат дар 200 километр боқимонда мошинҳо бояд бо суръати 110-115 километр соат ҳаракат кунанд. Дар ду ағба бинобар вуҷуди гардишҳои зиёд суръати ҳаракати болотар аз 60 километр соат имконнопазир аст. Ягона имкони дар ин фурсат расидан аз Хуҷанд ба Душанбе ҳаракат бо суръати баланд ва бидуни таваққуф аст. Аз ин мебарояд, Рустам Қодиров дуруст мегӯяд ва таваққуф комилан дурӯғ аст. Вазорат даъво дорад, ки яке аз маҳбусон се адад нон ё худ хлеб, ки бо худ ҳамчун дастовези муқаррарӣ доштааст, тибқи маъмул ба 16 нафар маҳбус тақсим кардааст. Баъди истифодаи он тақрибан бо гузашти ним соат аз 16 маҳбусе, ки дар бордони қисмати дуюми автомашини таҳти рақами 024 ва 01 буданд, ҳолати дилбеҳузурӣ, сарчархзанӣ, қайкунӣ ба вуқӯъ пайвастааст. Абдусалом Одиназода, профессори биохимияи тоҷик, ки дар Устуролиё ба сар мебарад, ба Паём гуфт, ки имкони масмум шудан аз нон вуҷуд дорад, вале бисёр кам аст. Ин гузоришот, гуфтем, ҳамин ниҳоди давлатие, ки ин чизҳоро гуфта, ин ҳамаш сафсата аст. Вақте ки нона истеъмол мекунӣ, эҳтимолияти масмумшавӣ ҳаст, албатта, аммо мурдан бо ин амр ҳеҷ гоҳ, гуфтем, ин эҳтимолияти бисёр ночиз, сифр аст. Қавми кишоварз ҳастем, аммо вақте ки нони панакзадаре мебинӣ, ки худаш маълум аст, не, панак пайдо мешавад, ки як ранги як чиз дар сатҳи нон месабза, не, як чиз месабза, ки ӯ ранги, гуфтем, кабуд ё сиёҳчатоб дорад, яъне ки як нони кӯҳнашуда ва гандашуда. Агар ин нона истеъмол кардӣ, ин нон эҳтимолият вуҷуд дорад, ки туро заҳролуд мекунад. Яъне ки панак чистай, панаке, ки дар сатҳи нон мерӯяд, ба русӣ ина мегӯям лисин, яъне ки ин як намуди хеле примитиви қорч ё занбуруғ ҳаста. Як ба ин як ришта ришта, як микроскопӣ месабзад дар рӯи меваҷот ё ки дар рӯи ғизоҳое, ки карбогидрат доранд. Дар он ҷо ҳамин як ҷондор, ин як биологӣ ҳаст, не, як ҷондор месабза, ки ӯра мо ба тоҷикон мегӯям панак ё капак. Ӯ месабза ва ин агар ин ноне, ки сиёҳ шуда, ва ин нон агар истеъмол кардӣ, эҳтимолияти заҳролудшавӣ вуҷуд дорад. Барои чӣ? Барои ин ки қабл аз ҳама, вақте ки дар сатҳи нон панак месабза, ҳамроҳ бо панак баъзе бактерияҳо дӯст доранд ҳамроҳи панак зиндагӣ бикунанд, ки оно қодир ҳастанд зарар бирасонанд ба саломатии инсон. Илло агар одамое ҳастанд, ки як ҷисми заиф доранд, одамое, ки хеле пир ҳастанд ё ки мушкилӣ бо системаи гувориш, бо ҷигар, бо ғадиду зери гурда доранд. Масалан, гуна одамо шояд ки, гуфтем, дар зери фишори ин заҳролудшавӣ, шояд ки, гуфтем, бо марг мувоҷеҳ бишаванд. Ман аз профессор Одиназода пурсидам, зиндониён, ки хурду хӯрок ва шароити зиндагиашон маҳдуд аст, шояд заиф бошанду воқеан аз нон заҳролуд шуда бошанд? На, бибин, ин вақте ки мо заиф мегӯем, вақте ки, гуфтем, ту нон нахӯрдӣ ё рӯза доштӣ, аммо, гуфтем, ҷисми ту, бадани ту хуб кор мекунад, не, яъне ки ту ҳатто агар, гуфтем, ғазои зиёд намехӯрӣ, рӯза медорӣ, гуфтем, бисёр кор мекунӣ, аммо бофтаҳое, ки ҷузъиёти ҷисми ту хуб кор мекунад ва ин, гуфтем, ин мушкилӣ намебиёрад. Ин, масалан, ин мардо ҳастанд, ин ҷавон ҳастанд. Профессор Абдусалом Одиназода мегӯяд, ғолибан зиндониён на аз нон, балки махсус бо таври ҳирфаӣ заҳролуд гардонида шудаанд. Ҳамин гуна имконият вуҷуд дорад, ки касе қасдан, дидаву дониста ин нонҳоро харида, ба зиндониён дода, ки як заҳри шимии ҳирфаӣ зиндониёни тӯли, гуфтем, 45 дақиқа кушта. Ин як имконият вуҷуд дорад, албатта. Дар ҳамин ҳол мақомот мегӯяд, нонро маҳбусон дар мавзеи Майхӯраи ноҳияи Варзоб хӯрдаанд, ки тӯли роҳ аз он ҷо то муассисаи тафтишотии Сарраёсати иҷроии ҷазои ҷиноятии Вазорати адлия 40-45 дақиқа роҳ аст. Яъне агар онҳо аз нон заҳролуд мешуданд, ҳатто баъди расидан ба макони таъинот аломати заҳролудшавӣ пайдо намешуд. Аз тарафи дигар, ғайриимкон аст, ки агар нонҳо вайроншуда буданд, дараҷаи заҳрнокии ҳар се нон дар як сатҳ бошад, яъне бояд қисми бештар ва қисми камтар заҳролуд мешуданд. Мақомот намегӯянд, ки нон аз куҷо пайдо шудааст, аммо бо ишора гуноҳро ба дӯши як маҳбус бор мекунанд. Яке аз маҳбусон се адад нон ё хлеб, ки бо худ ҳамчун дастовези муқаррарӣ доштааст. Яъне чӣ? Вақте як маҳбус се нон доштааст, пас онро касе ба ӯ додааст. Аммо он маҳбус кӣ буд? Чаро номаш зикр намешавад ва чаро намегӯянд, нонро ба ӯ кӣ додааст? Аммо ин ҷо як ишораи дигар ҳаст. Баъди калимаи нон мақомот дохили қавс хлеб навиштанд, яъне он се нон булкаҳои русӣ будаанд. Ин намуди нон дар Тоҷикистон бисёр кам истеъмол мешавад ва онро на дар ҳама ҷой мешавад пайдо кард. Наздикони маҳбусон низ ба онҳо асосан нонҳои хонагӣ мебаранд. Имкони аз роҳ харидани ин намуди нон ҳам бисёр кам аст. Дар роҳ асосан нони тоҷикӣ мефурӯшанд. Пас ин нонҳо аз куҷо пайдо шудаанд ва чаро мақомот манбаи пайдошавии онро зикр намекунад? Ба ин суол ҳам маҳбуси собиқ Рустам Қодиров ҷавоб медиҳад. Ягон намуди хӯрок, аз ҷумла нонро бо худ гирифтан қатъиян манъ аст. Нон, аниқтараш булкаҳои русиро, ки дар зиндон мепазанд, худи мақомот ба ҳар мошин сетогӣ тақсим мекунанд. Имкони аз берун ворид шудани нон ба дохили мошини интиқолӣ аслан ғайриимкон аст. Вале ин ҷо як масъалаи дигар пайдо мешавад, ки агар нони дар зиндон пухташуда заҳролуд шуда буд, пас наметавонист танҳо се нони ба як мошин воридшуда заҳролуд бошад. Бояд дар мошинҳои дигар ҳам маҳбусон масмум мешуданд, чун нон аз як танӯр берун ва ба ҳама мошинҳо тақсим мешавад. Мо ин имконро ҳам баид намедонем, ки маҳбусон аз гармои шадид нафасгир шуда ҷон додаанд. Дар Тоҷикистон ҳоло ҳаво то 40 дараҷа гарм аст ва дохили мошини оҳанпӯш имкон дорад гармӣ ба 60-70 дараҷа бирасад. Ҳуқуқшиноси тоҷик Шӯҳрат Қудратов, ки ба наздикӣ аз маҳбас озод шуд ва аз шароити маҳбасу зиндониён огоҳ аст, мегӯяд, ба заҳролуд шудани маҳбусон бовар надорад. Бо эҳтимоли зиёд ин даъво дурӯғ аст. Акнун якумаш масъалаи этап кардани маҳбусон. Вақте ки аз ҳамин вилоятҳои дур, вилояти Хатлон, ба монанди шаҳри Кӯлоб, шаҳри Қурғонтепа ва аз вилояти Суғд, вақте ки бар он маҳбасхонае, ки ман дар он ҷо адои ҷазо мекардам, этап мешуд, мо бо маҳбусон суҳбат мекардем, ки мисол чел омадетон, чӣ кардед. Хусусан он маҳбусое, ки аз вилояти Суғд ба мо меомаданд, онҳо нақл мекарданд, дар суҳбат мегуфтанд, ки дар роҳ умуман ба онҳо хӯрок дода намешавад. Умуман ҳамин мошини этап, автозак бор мекунад, онҳоро рост гирифта ба ҳамин шаҳри Душанбе ба маҳбасхона омада тақсим мекунад онҳоро, ҳар каса аз рӯи режим, ки мисол касе дар шаҳри Душанбе мемонад, кира ба Ёвон мебаранд, кира Қурғонтепа мебаранд, вақте тақсим мекунанд. Ва барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам, ки акнун дар роҳ онҳоро хӯрок наметиҳанд, онҳо чӣ хел метавонанд мисол хӯрок хӯрану заҳролуд шаванд? Ин як. Дуюмаш, дар ҳақиқатан дар муассисаҳои ислоҳотӣ, дар он муассисае, ки ман адои ҷазо мекардам, хусусан дар муассисаи ислоҳии 3/7, ин яъне муассисаи махсус, дар куҷое ки собиқ кормандони мақомотҳои қудратиро медоранд, дар он ҷо ҳамин хурду нон, пухтани нон дар дохили муассиса барои маҳбусон нон мепухтанд. Нонаш нони гӯем, ки босифат буд. Аммо дар дигар муассиса, фарз кардем, дар СИЗОи шаҳри Душанбе, тафтиш, дар СИЗОи яки шаҳри Душанбе ва муассисаи 3/4 якум совет, ки дар ҷое ки ман адои ҷазо мекардам, дар он ҷо ноне, ки мепазанд ва хӯроке, ки ба маҳбусон метиҳанд, умуман хӯрда намешавад. Ва ноне, ки дар он ҷо мепазанд, ҳамон дар муассисаи ислоҳотӣ, мисол, муассиса худаш хоҷагии деҳқонӣ дошт, дусета гову гусала дошт. Ҳамон ноне, ки дар муассиса мепухтанд, ба ҳамон гову гусала медоданд, ҳамон гову гусала нонам намехӯрд. Ин як. Дуюмаш, этапе ки мешавад, ман шахсан худам вақте ки этап шудам аз СИЗОи шаҳри Душанбе ба муассисаи ислоҳотӣ, мояд дар як автозек 43 каса ҷобаҷо кардам, 41 каса ҷобаҷо кардам, ки мо дар болои ҳамдигар мешиштем. Яъне моро ҳамин хел чунони зер карда буданд, ки дар мисли ки ҳамин дар шаҳри Душанбе Тангено, Старексо, мисол, дар ҷое ки шаш шаш ҷо доранд, ҳашт каса мегиранд, дар ҷое ки мисол шаш кас, ҳашт, нӯҳ каса мегиранду одамоя болои боло ҳам зер мекунанд, ки пул кор кунанд, дар ҳамин ҷоям ҳамин гуна аст. Дар автозек маҳбуса Болои болои ҳам бор мекунанд, яъне дар ҳақиқатан нафас кашидан қиин мешавад дар он ҷо. Бо шумо тасаввур кунед, ки одами бисёр, 120 кас ё 128 маҳбуса бор карда оварданд дар се автозек. Ин мо метавонем, ки дар ҳар як автозек 42 касӣ ё ки 43 касия бор карда овардагианд. Дар ҳақиқатан ин ба ягон шароит рост намеояд ва дар ҳақиқатан мо метавонем гӯем, ки акун сабаби асосии марги ин маҳбусонро бояд суд экспертиза диҳада. Акун мо метавонем фақат тасаввур кардан, мо метавонем, ки шояд ки сабаби марг ҳамин аз нарасидани ҳаво ҳам бошад. Дар давоми 9 моҳи ахир ин бори саввум аст, ки дар Тоҷикистон зиндониён ба якборагӣ бо шумори зиёд ба ҳалокат мерасанд. Дар натиҷаи ошӯби шаби 7 ноябри соли гузашта дар зиндони шаҳри Хуҷанд, ба гуфтаи мақомот, 25 нафар, аз ҷумла ду маъмури зиндон, кушта шуданд. Санаи 19 майи имсол дар зиндони Ваҳдат ошӯбе сар зад, ки 32 нафар қурбонӣ ба ҷой дошт.